ҷопон мерасад. ишора мекунад Мамаҷон Раҳимов, аммо ин чиз аз ҷониби довар ҳеҷ амале нишон дода намешавад. имконият барои Манучер Ҷалилов, аммо бенатиҷа. идомаи ҳуҷумро тавассути канориро акнун хоҳем дид. Манучер Сафаров партоби тӯбро анҷом медиҳад. имконият гол! дӯстони арҷманд ҳисоб 1-1 мешавад ва эҳсони панҷшанбе ба задани гол даст меёбад. воқеан ҳам бисёр олӣ буд. партоби тӯб аз канори рост ва чӣ тавре ки шумо дидед сари вақт ба ҳуҷум пайваст шудани муҳофизатгари канории мо Манучер Сафаров боис бар он шуд ки мавҷи дуюми ҳуҷумро роҳандозӣ кунем ва ирсоли бисёр ҳам хубу самарабахши ӯ боис бар он мешавад ки зарбаи бо сар иҷро кардаи эҳсони панҷшанбе ба гол табдил ёбад. ин ҳамон ҳамлаҳое буд ки дар 3 дақиқаи аввали рақобат футболбозони тоҷик бо ҷуръатона анҷом доданд ва ниҳоят баъд аз сар додани гол дубора ба худ омаданд ва як партоби зебои Манучер Сафаров аз канори рост боис ба баровар кардани ҳисоби бозӣ шуд. воқеан ҳам бисёр олӣ буд. ба худ эътимод ва бовариро ҳеҷ гоҳ бояд аз даст надиҳем. ҷопон бо вуҷуди он қудрат ва афзалияте ки дорад як мунтахабе аст ки мо имрӯз бо дар назар дошти тайёрии хубе ки тӯли тақрибан 1 моҳи охир давом дорад метавонем кӯшиш кунем ки бо онҳо